ассалому алайкум бонувони азиз, хуш омадед ба канали ман. имрӯз мо бо шумо тайёр мекунем пироги тварогӣ. ба мо лозим меояд 600 грамм орд ва 200 грамм сливочное масло. ордамонро аз илак мегузаронем ва сливочное масло ҳатман бояд ҳарорати хонагӣ бошад. ҳардуяшро хуб якҷоя мекунем то сливочное масло дар орд хуб ҳал шуданаш. бояд ана ҳамин хел шавад. акнун 4 то зарди тухм ва 200 мг қаймоқ ба мо лозим аст. ҳардуяшро мо якҷоя мекунем. ба ордамон як қошуқчаи майда разрыхлитель яъне ки хокаи ковокунанда илова мекунем. баъд қаймоқамонро илова мекунем. акнун мо хамир мешӯрем ва хамири мо бояд сахт бошад. баъди тайёр шудани хамир, мо хамирамонро ним соат дар ҷои хунук мемонем. акнун мегузарем ба тайёр кардани начинка. ба мо лозим меояд 1 кило тварог. бо ёрии вилка каме тварогамонро майда мекунем ва 250 грамм шакар илова мекунем. баъди илова кардани шакар, мо 2 то сафедии тухмро боз дар тварогамон илова мекунем. акнун тварог ҳам каме бояд истад то ин ки шакараш хуб об шавад. мегузарем ба тайёр кардани пирогамон. хамирро ман бо ёрии блендер майда мекунам ва боз каме шакар илова мекунам барои он ки хамири мо ширин набуд ва мо метавонем дар вақти майда кардани хамир шакар илова кунем. дар ин ҷо хамирро ман 2 тақсим кардам. як қисмашро дар қабати поён истифода мебарем ва дуюм қисмашро дар қабати болояш. мана ҳамин хел хамири мо майда мешавад. акнун хамирро ба ҳамин тарз мо майда мекунему дар листи тафдонамон якум қабадашро тайёр мекунем. хамири қабати якумашро мо камтар зер мекунем, яъне ки хамирҳои майдакардагии мо камтар бо якдигар ҷо шаванд. акнун тварогамонро дар болои якум қабат мерезему хуб тунук мекунем. бонувони азиз, дастгирии шумо лозим аст, яъне ки ба канали ман обуна шавед ва лайки худро дариғ надоред. ва ман дар оянда барои шумо шириниҳои нав ба нав омода мекунам.
акнун қабади дуюмро тайёр мекунем, яъне ки бо ёрии блендер боз хамирро майда карда аз болои тварок тунук мекунем. хамирро бояд нағз тунук кунем, то ин ки тварок натобад ва каме дигар бо дастонамон хамирро зер мекунем, то ин ки дар вақти буридани пирог хамири мо майда шуда нарезад. Пирогамонро дар дараҷаи 180 градус 25 ё ин ки 30 минут пухта мегирем. пирогро на он қадар сурхи бад мекунем. пироги мо ҳам тайёр шуд ва бо хости худ ба болои пирог мо метавонем хокаи шакар бипошем. умедворам ки пироги имрӯза ба шумо писанд омад ва шумо ҳам метавонед ба аҳли оила тайёр кунеду таъби онҳоро болида гардонед ва лайки худро барои ман дариғ надоред. хайр, то боздид.